Ширкати дорувории Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ҳатман аз номи канали Юрист Тиҷай муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷай, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро максимально дастгирӣ кунен, лайк мондана фаромӯш накунен. Комментарияҳоро ман ҳамин саҳар хондум. Бисёри нафарҳо оиди вазъият дар марзи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон бениҳоят ҳар сухан нависондагианд ва баъзеш бо саволҳо пешниҳод кардагиай. Оиди информатсияҳо ман намехоҳам суҳбат кардан, чунки хитон ҳама информатсияҳоро дидесен ва вақте ки шумо ин видеоро тамошо кардесен, Худованд розӣ боша, мо аллакай дар Исфара қарор дорем, дар марз қарор дорем. Ва ман ба ҳамин видео чӣ гуфтаниям? Ҳар касе ки ҳар сухани ноҷо гап мезана, гӯш накунем. Бародаро, тамошобинони азиз, имрӯз вақте омадагие ки нангу номуси мардакии худмона мо ба кор бидурем. Имрӯз вақте омадагие ки мо паҳлӯи ҳукумати худмон бошем ва имрӯз вақте омадагие ки мо ватани худмона ҳифз кунем. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, миллати тоҷик бениҳоят ҷавонмардои шердил бисёр дорад, ки барои ҳифзи ватани худ тайёранд ҷоншона фидо кунанд ва мо кӯшиш мекунем, ки махсус аз ҳамин ҷумла бошем. Барои ҳифз ва ҳимояи ватани худмон ҷони худмона дареғ надорем. Ба ҳамин хотир ба ҳаматон гуфтанием, ки паҳлӯи якдигар бошен, якдигарро дастгирӣ кунед. Сулҳу оромӣ, сулҳу субот дар ватани мо поянда боша. Ҳамин қадар мегӯм, ки бо андеша бошен, бо мафкура бошен. Дар ҳамин рӯзҳои сахт паҳлӯи якдигар ва якдигарро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Ва сабри ҷамил хоҳонем ба оилаҳое, ки дар ин муноқиша фарзанд ё бародари худшона ай даст додан ё ки маҷрӯҳ шиданд. Дар ҳаққи ҳама дуогӯ бошен ва барои пешрафти ватан, барои ободии ватан ҳамаи мову шумо бояд саҳмгузор бошем.